бахшида ба 28-мин солгари рӯзи қабули Конститутсияи Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 13483 қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар ин рӯзи хотирмон чорабинии идона бо қабули савганди ҳарбӣ аз ҷониби навазкарон шурӯъ гардид. барои Фирдавс Саидзода ва ҳиндустонаш ин лаҳзаҳо дар хотирашон ҳамчун лаҳзаи фаромӯшнопазири давраи ҷавонии ҳаёти онҳо хизмати ватан модар боқӣ хоҳад монд. ман Саидзода Фирдавс ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи худ сарвари ҷумҳурӣ савган ёд мекунам. қабули савганди ҳарбӣ бо иштироки роҳбарияти қисми ҳарбӣ, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ, роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ва волидони навазкарон доир гардид. ман модари Фирдавҷон Саидзода ҳастам. писари ман Фирдавҷон донишгоҳи миллии Тоҷикистонро бо дар хусуси ҳуқуқшиносӣ хатм карда бо ихтиёри худ ба сафи армия, яъне ба хизмати модар ватан раҳсипор шуд. аз ин иқдоми писарам ман хушҳол гаштам, ин тарафдорӣ кардам. писари ман Фирдавҷон тӯли як моҳ аст ки дар вилояти Хатлон ноҳияи восеъ хизмати модар ватанро адо карда савган ёд мекунад. инак писарам аз ин сабаб хело ҳам хушбахт ҳастам. мо модарон шукронаи онро мекунем ки фарзандони мо дар ватани тинҷу ором умр ба сар бурда хизмати модар ватанро мекунанд ки дар ин иқдом саҳми беҳисоби бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ ҳаст. мо модарон имрӯз дар ҷашни савганёткунии сарбозон қарор дорем. инак ман аз номи ҳамаи модарон, шахсан аз номи худам, ҳамаи сарбозони шуҷои ватанро табрик ва муробат гуфта ба шумо хушбахтиҳо, умри дароз ва дар хизмататон комёбиҳои беназир орзумандам. чорабинии қабули савганди ҳарбӣ дар ин қисми ҳарбӣ дар сатҳи баланди омодагиҳо доир карда шуд. ҳамаи навазкарон бо қалби саршори давраи ҷавонӣ, далерию шуҷоатмандӣ, муҳаббату садоқат нисбат ба ватан модар барои иҷро намудани қарзи шаҳрвандии худ хизмати софдилона дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо сари баланд дар саф истода савганди ҳарбиро қабул карданд. агар ман ин қасами тантанавори худро шиканам, бигузор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. баъди анҷоми чорабинии қабули савганди ҳарбӣ бахшида ба 28-солагии рӯзи Конститутсияи Тоҷикистон дар ҷомомади идона ҷонишини раиси ноҳияи восеъ, сардори сарситоди қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, командири дивизияи 17-уми тирандозии Савора, роҳбарияти қисми ҳарбӣ 13483 ва меҳмонони ҳузурдошта сарбозон ва афсаронро бахшида ба ин рӯзи фараҳбахш табрик намуданд. чорабинӣ бо гузашти низомӣ поён ёфт. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.